видеонавора сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хунаҳо сар мешаванд аз 60,000 сомон. якум хунаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, болои Чаманзор. 5 сотиқ заминай 2 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ремонти хунаҳо миёна. кухни, баня ҳам дорад. хунаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 60,000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хунаи фурӯшӣ мешавад. хунаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, наздики мошинбозори нав. 3 сотиқ заминай 4 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. нархаш 290,000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19 микрорайон. як хонага квартира дар 7 ошона қарор дорад. 55 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 255,000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, як хонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 34 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 115,000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 18 микрорайон. 2 хонага квартира дар 2 ошона қарор дорад. 60 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 275,000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. 2 хонага квартира дар 9 ошона қарор дорад. 66 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, садик дар наздикиш аст. нархаш 220,000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қулонтепа. 2 хонага квартира дар 6 ошона қарор дорад. 60 квадрати метр новостройка аст.
خونه‌ها без ремонт коробка аст. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, магазин, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 215 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор. духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 40 квадрати метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 120 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. духонага квартира дар 11 ошона қарор дорад. 49 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики магазин, мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 185 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 64 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан срочно фурӯхта мешавад. нархаш 300 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.